ҳеҷ гоҳ таслим намешавам, зеро орзуҳову ниятҳои маро ба ҷуз ман касе амалӣ намесозад. медонед муваффақият чист? муваффақият қадам ба қадам, лаҳза ба лаҳза ба сӯи нақшаҳои худ ноил гаштану расидан аст. дар зиндагӣ ҳеҷ гоҳ бадбиниву бадгӯию бадкориро пеша намесозам, зеро касе аз бадбиниву бадгӯию бадкорӣ муваффақ нагардидааст. имкон бошад дасти касеро мегирам, фоидаам нарасад, зарарамро намерасонам. бениҳоят сипос ба он устоде ки маро ба ин роҳи муваффақият ҳавола намуд ва муваффақияти манро дида хурсанд гардид. сипоси зиёд ба кулли шумоён ки маро дастгирӣ намудед то ки ман муваффақ шавам.